Ҳамасола шумораи зиёди наврасону ҷавонон аз набудани ҳамин ҳавзҳои махсус барои овозӣ дар шаҳру ноҳияҳо ғарқ мешаванд. Ин масъала шуморо ягон зарраи ба ташвиш намеорад. Хуб, як масъалаи дигар баъд ҷинояту ҷинояткорӣ миёни ҷавонон чӣ хеле кам шудааст, зиёд шудааст? Саломат бошед. Дар ҳақиқат яке аз масъалаҳои мубрам имрӯз ки вобаста ба набудани ҳавзҳои шиноварӣ, ман дар ҳози тибқи шумораҳои оморӣ дар сатҳи вилоят зиёда аз 35 адад ҳавзҳои шиноварӣ аст ва мутаассифона дар 10 шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷумла дар ноҳияи Дӯстӣ, дар ноҳияи Хуросон, дар ноҳияи Ҷайҳун, дар ноҳияи Панҷ, дар ноҳияи Нусири Хусрав, дар ноҳияи Балҷун, Темурмалик, дар ноҳияи Фархуд, Восеъ ва Шамсиддин Шоҳӣ ҳавзҳои шиноварӣ ки чӣ хеле шумо қайд кардед вуҷуд надорад. Ва дар ҳақиқат имрӯз боиси нигаронӣ аст ки ва боиси таассуф ҳам аст ки бинобар сабаби набудани шароити мусоид ё ки вобаста ба яъне дар фасли гармии ҷавонон ва ноболиғон дар ҳавзҳои шиноварӣ ки мисол имконият нест ва боиси ҳатто ғарқшавӣ ҳам ҳаст. Ва имрӯз раёсат дар ҳамбастагӣ бо маҳкумотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо яке аз масъалаҳое ки барои ҳаллу фасл ёфтан дар муҳлатҳои муайян вобаста ба бунёд намудани ҳавзҳои шиноварӣ дар доираи чорабиниҳои дар пеш истода аз ҷумла 35-солагии истиқболияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо гуфтугузор дорем ва тариқи воситаҳои ахбори омма агар ки ё ки шабакаҳои иттилоотӣ шумо агар дида бошед, мо дар ноҳияи вақте ки сафари корӣ анҷом додем вобаста ба фаъолияти умуман бахши кор бо ҷонворон ва самти соҳаи варзиш, мо дар ноҳияи вахш як ҳавзи шиноварӣ дидем ки бисёр аз тарафи соҳибкор дар як сатҳи баланд, яъне бо тамоми шароитҳои муносиб сохта ва истифода доданд. Ва боварӣ дорам ки дар тамоми шаҳр ноҳияҳое ки мо дар боло зикр кардам вобаста ба ин масъала пайгирӣ хоҳанд кард ва албатта дар доираи имкониятҳои буҷети маҳал мо ин ҳам низ ба вилоят таклиф пешниҳоди худро пешниҳод мекунем.